Короче, бачаҳо, ина Audi RS7, космос мошин. Просто оценить кунем. Фараби тормозора би, карбонокерамика. Агар хато накунам, 420 ай ҳама калонтарин тормоз дар дунё. Ламборджини Урустам ҳам места. Карбонокерамик тормоз. Audi RS7 пешна мепард кусок кусок. Ина мошин худаш, заценить кунем. Тормозора би чанд айлай натира. Спортбек меган рада Audi RS7 Спортбек. Ина Спортбек нависаги гулоштилора би. Овозош мезана, ба филм гӯшуд меҷум. Карбон. Вали качество сборкаш мебинем. Заводчик дура. Пальцы только там не оставьте, а то. А вот карбон. Качество. Вот качество, равнины качество. Не, здесь нормально. Тарая, чем ай? Алькантара полностью, панорама дура. Это сказали, 15 миллионов стоит, да? Да. Они все здесь 15 миллионов. Это тоже 15 миллионов. Audi A8 Это тоже. тоже 15. А то снять, 15 800. а там снять никак не вариант. Снять? Там закрыто. Ну, открыть никак не Нет. вариант. Понял. Подсветка дора ха ина қафош и бо бонус пакета и да бо добавить там опция, мисол телевизор, телевизор и ҳамаш мумкин то миллион набрава. Даводчик дора на пешаш, ям рамка надора. Мошин память сидений, туда-сюда, ҳамаш уже кожа ра бинен ина. Понятно. Ира бинен. Бачаҳо, мошин 15 миллиона. Рулш камтара, гап нест. Мошин навай, раби як километрам нагаштаги. Пачка навай мошин. Так, дуа биҷихемира. Ягон чиз гирона. Вот. Ключ кализ нест, аги завод кем ҳай кунем, барои ки прицелини мошина ё ягон касира то мошина продажа да гирифта ҳай када тезира карданаша. Полный карбон, 270 километр. Мақсад электроника ограничить кардага 200, а также агар хато накунам, 340 360 несага надида самоли электроника ограничить кардага. Качество сборка ра мебина. Бу Давидич месе. Не, и более-менее бардачокаш. Беспроводная зарядка. Кожа космос просто. Мошин девона, 15 миллион. Иншолло мехарем, барои подписаться кунед, лайк монен. Ина мошина тамом мегирем иншолло. Кам набуда. Панорама, антеннача, кулача гуфт гапо. Инҷа чи? Барои очкиония чи? Бархату накун. Инам гап кор. Ҳичи. 15 миллион да инам чӣ мегирӣ? Инҷа главный мотор, мотор 600 лошадка дора, ранги RS8, то есть RS Q8, 600 лошадка, 0 то 6, то 103,6. Космос. Коробка автомат, селективный, двухступенчатый боша, агар намедонам. На рул, рул шуда гап надорум, просто мошин космос. Салонаш ганда, пахин. Бенг Олсен, колонка 400 ҳазор места, агар хато накунам. Так. Спойлер, вақт ограниченный скорость қад мехезад, ту хеста кишта метавонӣ, багажник саламат. Вот. Багажник калон, нормальный. Вот. Инем қачи бидарам, RS Q8 инем қачи дора. Инем қагап кор. Багажник маҳкам кунам дора. Ма капот когда. А тут капот не разрешает, да, открыть? Нет. А может, нам на минуточку? Менеджер сейчас подойдет, только с ее разрешением. Все, понял. Сейчас. Вот как-то так. Хайп, короче, мотор ша сурат ша, ну шарта кадан чора объемаш, се то шаша, 600 лошадка, метуни стейҷ 2 3 мезаниш, мошини космос мешавад. Ҳамон инам хагап. Ин хагап кор, подписаться карбон керамика би размера би тана мебро ташоба. Диско гап надорам. Фарош бузӣ мекунад, агар хато накунам, хеле ҳар хел фар мезанам. Короче, инам хагап кор. Бачаҳо, мошин чёткий, девонача. Подписаться кунед, лайк монед. Бо шумо хидм бидум, родной шумо. Ина ина сборка ра би. Ки резин специальный дора, агар хато накунед. Сборкара бинед. Кулпара зазора спора махам кунӣ, ба мефаҳмӣ. Чо хеле мега ба она костам, ки прицеления шояд рӯи ҳам боша. Зазор диди иҷара? Вот смотри, иҷара диди? И специально, значит, ягон резинка, все понятно.